тоҷикистон сарзамини ҷону тан, кишвари зебову сарсабзу чаман. салом ба кулли мардуми шарифи тоҷикистон. ин барномаи набзи наво ҳаст ки шумо тариқи телевизиони мусиқии тоҷикистон шаҳнавоз тамошо доред. хушбахтона кишвари азизи мо рӯз ба рӯз ободу зебо ва назаррабову гулпӯш шуда истодааст ва ин диёри сарсабзро ҳунармандон ва мутрибон тариқи оҳанг ва сурудҳояшон ба тасвир мекашанд ва боиси хурсандист ки ҷавонону наврасони мо ба мусиқии миллӣ ва иҷрои таронаҳои воло алоқамандии зиж доранд. мисоли равшани ин гуфтаҳо ҳамасола ширкати ҷавонону наврасон дар озмунҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, хоса озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман ва ҳамзамон дар озмунҳои сатҳи байналмилалӣ гувоҳи равшани ин гуфтаҳост. ва ин дамои лазза ба меҳмонии барномаи мо ташриф оварданд ду тан иштирокчии фаъоли озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман, яке Ёсуман Шокирова ва дигаре Мубассир Маҳмадализода. ба студия барнома хуш омадед. беҳтар аст ки тарона иҷро карда бошед. дар оғоз баҳри тамоми ҳамватаноне ки ин дамои лазза бо як завқи бепоён тариқи оинаи нилгун мо шуморо тамошо дорам. аввалан салому дуруди худро ба бинандагони телевизиони Шаҳнавоз мерасонам ва баъдан як суруди тоза иҷодӣ дорам бо номи Ватан ва шеъри Нурлои Ориф, шоири Ширинкалом ва оҳанги банда аст, оҳанги худам аст ва мехоҳам пешкаши бинандагону пешкаши мухлисон кунам. хуб бале, инҷо ки Ёсуманро бо сози мусиқии воло мебинем, фикр мекунам ки дар оҳангаш ба шумо хеле кӯмак мекунам. албатта. марамад. обод ватан дорем, озод ватан дорем, пироҳани идона ҳар рӯз ватан дорем, чун додару чун хоҳар парвардаи як модар, аз давлати поянда аз ишқ сухан дорем. шукронаи ободӣ, шукронаи озодӣ, шукронаи ин давлат, шукронаи ин ваҳдат. ободӣ, озодӣ, ин давлат, ин ваҳдат. ободӣ, озодӣ, ин давлат, ин ваҳдат. ما میلتی خوشبختیم، جان در بغلی بختیم، تاج است به سر ما را، حرف است شکر ما را، تاج است به سر ما را، حرف است شکر ما را. آباد وطن داریم، آزاد وطن داریم، پیراهنی ایدانه هر روز وطن داریم، چون دادر و چون خواهر پرورده یک مادر، از دولتی پاینده از عشق سخن داریم. شکرانه آبادی، شکرانه آزادی، شکرانه این دولت، شکرانه این وحدت. آبادی، آزادی، این دولت، این وحدت. آبادی، آزادی، این دولت، این وحدت. آبادی، آزادی، این دولت، این وحدت. سپاس از این اجرا، خیلی عالی بود. اصلا امروز خوشبختانه که جوانان و نورسان ما به واسطه وصف وطن میکنند و این البته باعث خوشبختی است. ما جوانان بسیار هم سرفراز از آن هستیم که در چنین دورانی آسایشته زندگی داریم. وصف رشد همه‌جانبه وطن در آزمون باشکوه تاجیکستان وطن عزیز من البته از جانب جوانان و نورسان خوشطالع دوران این البته یک مایه افتخار است. بخواهم راجع به
иштирокатон дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман ва ҳамзамон аз имкониятҳое ки имрӯз давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон барои мо насли наврас фароҳам овардааст фаҳмида бошам. хуб, боиси хурсандӣ ва сарфарӯзист ки дар тоҷикистони ватани азизи мо хеле озмунҳои гуногун ҳастанд ба монанди тоҷикистон ватани азизи ман, фуруғи субҳи доноӣ ва дигар озмунҳо ҳастанд ки тамоми наврасону ҷавонон фаъолона иштирок мекунанд дар ин озмунҳо ва ҳунару истеъдоди худро дар ин озмунҳо нишон медиҳанд ва сазовори ҷойҳои намоён мегарданд. ва банда низ дар ҳамин озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кардам ва аз даври якум то даври сеюм, яъне то даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойҳои намоён гаштам ва дар даври якум сазовори ҷойи якум гаштам. дар даври дуюм сазовори ҷойи дуюм гаштам ва дар даври дуюм оҳанге сохтам бо номи ватан. шеър аз устод нурлои ориф буд ва бо ҳамовозӣ квартети симфонӣ ва дар даври дуюм аз ҷониби ҳакамон хеле баҳои баланд гирифтем ки сазовори ҷойи дуюм гаштам. ва дар даври ҷумҳуриявӣ шеър аз устод муҳтарам ҳотам буд, суруд бо номи Орёно Тоҷикистон ва дар муддати хеле кӯтоҳ буд ва шабу рӯз меҳнат мекардам, меҳнати ҷиддӣ мекардам ки то аъзои ҳакамон ягон хатои ҷиддӣ наёбанд. кӯшиш мекардам ки дар даври ҷумҳуриявӣ ҷои яъне ки намоёнро гирам ва шабу рӯз эҷод мекардам, аз пайи бисёр аз пайи эҷод будам ва хулоса ба ман муяссар гардид ки дар даври ҷумҳуриявӣ бо ҳамовози оркестри симфонӣ, опера ва балети ҷумҳурии Тоҷикистон ва солист яъне ки Қобилҷон Шарипов ва дирижёр Анвар Шоимуродов навохтан як асари побарҷоӣ шуд ки дар ин даври ҷумҳуриявӣ сазовори ҷойи аввал гаштам. дар номинатсияи композиторӣ жанри академӣ иштирок кардам ва бениҳоят жанри мушкил аст ки нозукии ҳар як асбобро донистан дар кор, диапазони ҳар як асбобро донистан дар кор, хусусиятҳои диапазони масалан овозҳои баритон, овозҳои тенор, овозҳои сопрано, алт, ин овозҳоро донистан дар кор ки вобаста ба ин овозҳо ва вобаста ба созҳои мусиқии симфонӣ яъне ки оркестровка кардан дар кораи ҷобаҷогузорӣ, яъне ки асбобҳоро мондан дар кораи. ва боиси ифтихор аст ки озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман сол ба сол бо як шукӯҳу шаҳомати хоса дар кишвар баргузор шуда истодааст ва мушоҳида мекунем ки ҷавонону наврасоне дар ин озмун бо як маҳорати воло иштирок мекунанд, ҳунарашонро ба мардуми шарифи тоҷикистон нишон медиҳанд ва Ёсуман Шокирова низ дар ин озмуни бошукӯҳ чанд сол қабл иштирок кард ва Мубассир Маҳмадализода бошад, худи ҳамин сол сазовори ҷойи аввал гашт. ман мехоҳам Ёсуман ба суҳбати мо ҳамроҳ шавад роҷеъ ба ширкаташон дар ин озмун ки чанд сол қабл буд ва тафовут аз ин солҳо дар чи аст. ташаккури зиёд. вобаста ба баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар саросари кишвари азизамон ки бо дастгирӣ ва сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бароҳ монда шудааст ва ҳамаи мо ҷавонон ва наврасонро бисёр ба ин озмун ҷалб намудааст ва дар ғайр аз озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман дар мамлакат боз дигар озмунҳо аз қабили фуруғи маърифат, фуруғи субҳи доноӣ амал карда истодааст ва ин озмуни тоҷикистон ватани азизи ман тӯли 5 сол мешавад ки дар ҷумҳурӣ амал мекунад ва ман 2 сол қабл
дар ин озмун дар жанри навозандаи академӣ бо сози мусиқии қонун иштирок карда будам, ки то даври ниҳоии озмун омада расидам. Ва фарқияти озмун аз дигар солҳо дар он аст, ки дар имсола озмун аз жанри дизайнерӣ ва рассомӣ ворид гардид, ки бисёр имкониятҳои фароҳам овард ба ҷавонон ва наврасоне, ки аз ин ҳунарҳои бисёр ҳам мушкил, ҳунарҳое ки дар ҷомеа бисёр ҳам муфид ҳастанд, аз ин имкониятҳо истифода мебаранд ва ҳунару истеъдоди худро сайқал медиҳанд. оҳангҳое ки шумо бо ин соз иҷро мекунед бисёр ҳам дилнишин ҳастанд ва фикр мекунам ки дилдодагони мусиқии миллӣ дар кишвар кам нестанд ва созе ки шумо менавозед ки тафовутпазир аст аз дигар созҳо. На ҳар кас қобилияти иҷрои оҳангро бо ин соз дорад ва беҳтар аст ки ҳамин ҳоло як оҳанг иҷро карда бошед бо ин соз ва баъдан мехоҳам чанд лаҳза роҷеъ ба сози мазкур ба бинандаи азиз маълумот дода бошед. Ташаккури зиёд. Ман мехостам доир ба ватани азизамон як оҳангеро, ки сарзамини ман ном дорад, аз шукргузорӣ аз истиқлоли давлат мехостам ҳамин оҳангро ба кулли бинандагони телевизиони мусиқии Шаҳнавоз ҳадя карда бошам. беҳтарин марамат. Саломат бошед. аз сабаби оне ки дар ин барнома бо дӯсти азизам мубассир инҷо ки ҳузур доранд, мехостам ба ман кӯмак кунанд ва бо сози мусиқии гитара, ки бо сози мусиқии қонун бисёр ҳам як дуэти хубро ташкил медиҳад, ба ман кӯмак карда бошанд. қаблан изҳори сипос менамоям. Марамат. Бо камол эҳтиром. ташаккур ба шумо. хеле оҳанги дилнишин. фикр мекунам ки нафароне ки ин дамои лаҳза бо шуморо тамошо доранд, албатта тариқи телевизиони Шаҳнавоз рӯҳбаланд гашта бисёр ҳам форам буд. фикр мекунам ки роҷеъ ба сарзамини ишқ яъне Тоҷикистон буд. бале, хуб, шумо ки ширкаткунандагони озмуни бошукӯҳи Тоҷикистон ватани азизи ман ҳастед ва бигӯед ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман барои шумо чӣ имкониятҳоро фароҳам овард баъди ширкат кардан? хоб, мақсад аз озмуни мазкур яъне озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дарёфти истеъдодҳои нав, дарёфти чеҳраҳои нав, дарёфти ҳунармандони нав, ҳунармандони бо истеъдод ва дарёфти эҷодкорони хушсалиқа, номинатсияи сарояндагӣ, навозандагӣ, композиторӣ ва дизайнерӣ, рассомӣ дар бар мегирифт ва ҷавонону наврасон хеле хуб иштирок карданд ва ҳунару маҳорати худро нишон доданд. мо мушоҳида мекунем ки имрӯзҳо аз тамоми ноҳияҳои дурдасти мамлакат дар ин озмун
ҷодае ки ба худ пеша кардааст, яъне ки кадом жанре ки интихоб кардааст иштирок мекунад, ҳунари хешро тавассути оинаи нилгун ба мардум нишон медиҳад. дар ҳар як ноҳияҳои дурдасти мамлакат албатта як истеъдоди волои нуфта аст ки тавассути ин озмун метавонад ки маҳораташро баҳри омад нишон дода бошад. беҳтар аст ки ба суҳбати мо Ёсуман ҳамроҳ шавад. шахсан барои ман иштирок дар озмун ва фикр мекунам барои дигар иштирокчиён ва довталабони озмун муяссар шуд ки ҳунару истеъдоди хешро сайқал диҳанд ва дар ин бобат аз устодон дур набошанд, яъне ки устодон роҳнамоӣ мекунанд ва маҳз шогирд метавонад бо роҳбарии устод ба ин ҷодаҳо муваффақ шавад ва дар ин бобат саҳми бузурги устодон ва омӯзгорони мактабҳои мусиқӣ ва ҳамчунин мактабҳои миёна хеле ҳам бузург аст ки шогирдонро аз мобайни ҳамон шогирдон истеъдодҳои нодирро меёбанд, онҳоро ба озмун омода мекунанд ва бо як омодагии хуб онҳо роҳ меёбанд ба озмун ва дар 3 давре ки паси сар мешавад дар ҷанба аст бо ғолибият, яъне ки тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. хуб, ман фикр мекунам ки озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман дар радифи кашфи чеҳраҳои нав ҳамзамон як мактаби бузурге аст ки ҷавонону наврасон аз тарзи иҷрои ин ё он ҳанг, аз тарзи замзамаи сурудҳои воло воқиф мегарданд ва ба худ дар ин баробар таҷриба мегиранд, таҷрибашон бой мекунанд ва метавонанд ки баъд аз ширкат дар озмуни бошукӯҳи Тоҷикистон ватани азизи ман ва ҳамзамон дар озмунҳои сатҳи ҷаҳонӣ ширкат карда санъати миллӣ, ҳунари тоҷикро ба ҷомеаи ҷаҳон муаррифӣ карда бошанд ва беҳтар аст ки Мубассир Маҳмадализода таронаи дигаре иҷро карда бошад. баъдан мегузарем ба бахши озизҷавоби барнома. марҳабад. мо ҷавонони ватан созандаем, дӯстдори давлати пояндаем, шукри истиқлолу ваҳдат, шукри сулҳ, шукри ҳақ ки бо лаби пурхандаем, шукри истиқлолу ваҳдат, шукри сулҳ, шукри ҳақ ки бо лаби пурхандаем, шукри ҳақ ки бо лаби пурхандаем, шукри ободӣ кишвар мекунем, шукри халқи тоҷу бар сар мекунем, бо ҳазор ихлос то дунё ба пос, гӯш бар гуфтори сарвар мекунем, гӯш бар гуфтори сарвар мекунем. якдигар фаҳмӣ буд оини мо, мекунад аҳли башар таҳсини мо. якдигар фаҳмӣ буд оини мо, мекунад аҳли башар таҳсини мо. мисли мушку мисли анбар бар машо, мерасад бӯи гули насрини мо. мисли мушку мисли анбар бар машо, мерасад бӯи гули насрини мо, мерасад бӯи гули насрини мо. мо ҷавонони ватан созандаем, дӯстдори давлати пояндаем, шукри истиқлолу ваҳдат, шукри сулҳ, шукри ҳақ ки бо лаби пурхандаем, шукри истиқлолу ваҳдат, шукри сулҳ, шукри ҳақ ки бо лаби пурхандаем, шукри ҳақ ки бо лаби пурхандаем. мо ҷавонони ватан созандаем. ташаккур. мо ҳам қадамони истиқлол шукргузор аз ин даврони осоишта ҳастем. дар ин радиф шоирам ҷое мегӯяд ки ҳоло ки ман ҷавонам, дунё пур аз ҷавонист, ҳар ҷо ки по гузорам он ҷо пур аз ҷавонист. имрӯз агар ҷавонам, дар орзуи фардо, имрӯзи ман ба номи фардо пур аз ҷавонист. бисёре ташаккур.
дар барнома бахш аст ном дорад ҳозир ҷавоб. Якчанд савол барои шумо пешниҳод мекунем. Бисёр хоҳиш мекунем ки шумо дар шакли кӯтоҳ посух бигардонед. Агар омода бошед шурӯъ мекунем. Хуб, саволи аввал. Аз шодравон Кароматулло Қурбон метавон таронае хонд? бале. Марҳамат. базми тамошо дигару танҳо ба танҳо дигар аст, руои дилҳо дигару савдои сарҳо дигар аст, он шуру ғавғо дигару ин хилвати мо дигар аст, ин хилвати мо дигар аст. имшаб марав бо ман бимон, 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 бо ман бимон. шумо бештар ба кадом нави оҳангҳо ва ё ки таронаҳо рӯ меоред? мо бештари вақт ба оҳангҳои эстрадӣ рӯ меорам. ман бештар оҳангҳои халқиро дӯст медорам. ҷавонони имрӯз бояд имкониятҳои фароҳамгардиданро чӣ гуна истифода бибаранд? бояд имрӯз аз ҷавонон аз ҳамаи жанрҳо бохабар бошанд. бояд ки ҳатман асбоби мусиқӣ навохта тавонанд, аз ҳатман фортепиано навохта тавонанд, ҳатман аз асбобҳои миллӣ навохтан шурӯъ кунанд. мехоҳам якчанд оҳангҳои шодравон Бобоҷон Азизовро ёдовар шавед. устод Бобоҷон Азизов бисёр таронаҳои яъне ки сурудҳои мондагор доранд ки дар забони ҳамагон яъне ки замзама мешавад ва ҳамин таронаи чӣ мешавад фикр мекунам ки тамоми ҳунармандону тамоми мардум аз ин суруд бохабар ҳастанд. мегӯянд ки мусиқии дилнишин рӯҳбаландкунандаи инсонҳо ва таскинбахши дилҳост. шумо чӣ мегӯед? бале дуруст, мусиқӣ мафҳуми васеъро дар бар мегирад. бо воситаи мусиқӣ мо метавонем ғаму шодии хешро баён созем. вақте ки ғамгин мешавем, оҳангҳои оромона, вақте ки як таби болида дорем, оҳангҳои шӯхӣ омезро низ гӯш мекунем. мехоҳам якчанд мутрибони шинохтаро дар созе ки шумо интихоб кардед ва ба он менавозед номбар карда бошед, яъне сози қонун. ташаккури зиёд. дар ҷумҳурияи Тоҷикистон бисёр навозандаҳои чирадасти сози мусиқии қонун кору фаъолият доранд ва ҳамчунин мардонов бахтиёр ба ҳисоб мераванд, ки дар шаҳри остонии ҳисори шодмон истиқомат доранд ва ҳамчунин аз тарошидани ва сохта ба истифода додани созҳои мусиқии қонун машғул ҳастанд. Шамсиев Музаффар ва дигар бону духтарҳо низ ҳастанд, ки бо сози мусиқии қонун кору фаъолият доранд. ташаккур. чӣ метавонад ки ба шумо нерӯ ва илҳом бубахшад? вақте ки дар ватани ободу озод, ватани тинҷу ором, аз фазои суботи кишвар мо нафас мегирем, албатта ин ба мо як илҳоми тоза мебахшад ва ҳама ҷо гулпӯш аст ва аз ин илҳом мегирем ва кӯшиш мекунем ки дар зиндагӣ як мақому мартабаи хешро баланд бардорем ва ба халқу ватан содиқона хизмат намоем. бисёр ташаккур барои шумо барои суҳбат дар барномаи Набзи Наво. мехоҳам ки як навозиши дигар дар иҷрои Ёсуман Шокирова шунида бошем. баъдан бо шумо хайр хуш мекунем. марҳамат.
ташаккур барои иҷрои навозиши дилангез. дар ин ҷода барои шумо барор мехоҳем. хуш омадед ба студияи барномаи Набзи Наво. бинандаҳои азиз, дар ҳамин ҷо барномаи Набзи Наво ба поён мерасад. бори дигар хотиррасон мекунем ки дар меҳмонии барномаи мо ҳузур доштанд ду тан иштирокчии фаъоли озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон, ватани азизи ман, яке Ёстуман Шокирова ва дигаре Мубассир Маҳмадализода. ҳамеша сиҳатманду сарбаланд бошед. хайр, то дидори баъдӣ.